Акай Усмон. Чандта подписчик дорӣ? Чӣ дорум? Чандта подписчик дорӣ? Чӣ? Акай Усмон. Ҳа. Агар ман як мандарин медоштам, нимша медодам, ака. Хайрият надорӣ. Ман якнимта хӯрда наметавонам. Шабу шаб да тайёрам, бари худ, бари ёрам, бари нами диёрам, бари миллати номдорам. Сархамира намекена шиор шер, гапиш ҷавоб мега дако рустувор шер, ҳамеша тайёр шер, хотири сери оилаш доим ба шикор шер. Устоди беобрӯи ман Усмон, падари Ипмен, бугӯ, сухан кӣ, калай кира биканам, чашмои кира биковум? Шогирди ҳарифи ман Файз, питака биҷиқ, ягон кас айдими ту отдел ба отдел намедава, ягон кас пули зиёдтӣ надорад. Додарҷон, ҳалқим қоқ шид, як ови простой намеёрӣ? Нахо бо ови простой, акаҷон, ман хитай қадира ёфтам. Сок, добрый, фанта, спрайт, кока-кола. Кола, кола мешавад. Кола созан, тамом, акаҷон. Оз як минут. Ина, акаҷон. А бача, ови простой, айку ту кола гуфтӣ, ҳаёҳуй кардӣ. Кока-кола навистагӣ айку, ака. Ина кока-кола. Охи ҷа ман бақлашка, ҳама намуди бақлашка об дорум, ака. Ами заказ мекунам, овардан мегирам. Кока-кола, спрайт, суса. Ту и таърих худ қати рафтан бигирӣ, ягон мултимиллиардер мешӣ. Крышкаш да, ака, бин, ягон приз, ягон су дора мебури, ака. Серьёзно, я бин, ака. Лекин асон били. Раҳмат. Ассалому алайкум, ҳамватанои азиз! Ба таваҷҷӯҳи ҳамагон мерасонем, ки мағозаи либосаи нав кушода шуд. Дар инҷа мақсад ба таъби дили ҳамат либоса пайдо мешавад. Марҳамат кунед, суроғаш ба пуррагӣ дар поён зикр шидагия, сомонашам ҳаст, метонем бидроен, тамошо кунем. Ногуфта намонем, бо нархҳои гарени дастрас. Ободу зинда бошед. Ҳам реклама тамом шуда, кам куркара бибро. Хайра мешид, ки баъди ҳами съёмка бигӣ. Братишкаи самбака, бачаамаки ҷербака. Иам припев дора. Самбака мегама, қурбақа мегат, ҷербака мегамо, ҳар се монакаву додаре. Чихеб ёдатем да садик мехони амира мардагоре. Я ҷои нормал ёфтем, а? Она шав барам, меги чорта шаҳрда прогулка кунам, я истироҳат кунам, саатаи гӯ побег мекунӣ. Ами ридаги шаби қапи ҷарима кунӣ, дига гӯшаку болевой меқапа намерӣ. Чӣ мерина охи? Охи, ин ҳами шаҳрда мегардем ку. Майну, майну. Омад гаштам, фикр кардем. Ма туда қадами қурбон, ту мада лики уйла. Ты как всегда ба рӯймол, ма бошам ба риши мӯйлаб. Ма туда райдерам, пешат омадам, биги дега. Мефорам Ба гӯшбариён пешвоз бигирем ҳар бегаҳ. Ма туда парда Қосим, ту мада маҳтоби шабам. Афсӯс, қошон пайванд нест, агане мешиди шабнам. Ма имрӯзум ё пагаҳ, ту зинда бошӣ ҳамеша. Ҳар дофе ту мара бинӣ, данат знаки Найк меша. Ман асам дели Усмоном, ту мада очи гилӣ. Ту миллиард местӣ дигарода, мада бепулӣ. Як гап бугум, ҳеҷ када намегӯен. Ҳамун человек паук маям. Супермен, Бэтмен, Железный человек ҳамаш маям. Просто ҳар бега костюм бурук алиш мекунем. Ҳеҷ када наге. Ҳар шабе як СМС мерафт, ай номи бача, духтада. Ма тура дӯст медорам, келини очам. Да аввал мефоридаш, рӯз ба рӯз духта дилгир шид. Дига намехонд СМСа, муҳаббаташ пир шид. Камбағал шароит надошт дар тӯҳфаву тамошо, ба ғайри ишқи пок ҳеҷ чӣ надошт рафиқи худо. Ба ҳамин ба анҷом расид ишқай ҷониби духта. Ба амри илоҳӣ духтарака ҳаёташ сӯхтак. И бача расид ба қуллаи баланди и ҳаёт. Духта овораи торикӣ шид, наёфтак наҷот. Алло, салом алейкум, ака. Эм ҷай ҷоштанӣ омадам, я мужик яды шапалоқм задак бечи. Биё, ака, як чора шаби зурум нарасиди шута. Майли. Боз бебиё я. Салом алейкум. Ки бизаду? Ҳамун ҷая мужик яды шапалоқм бечи задак, ака. Ку биё бирем бинем. Биё бирем ҷарас шабро, ака. Ака, ини мия, ини мизадак ма, ака. Во, я кай Усмонай ку. Ва чо Усмониш ки? Салом алейкум. Биё ман телефон ман биё сурат. Ма тура разбор файрод кард. Э, биё гап назад, чо биё ҷа. Братчика, билбил воре гав мезанӣ, ма якним соат вешалкаша сурат момаги гап акам ки. Калоно гуфтам бу ки сурат бигӣ. Е, бача, чӣ кор мегирӣ ту дар иҷа хита кашол карда? Кашол не, братан, дор кашидагиюм, дор. Ӯ баъд дора нахоҳай онҷо бикаша, ай, гардан мекашидан дора. В гардан ҷои нозукай дар меова, братан. И баъд хиёл дамхе мембирӣ ту? О, я 3 ҳафта бестум амхе намемирам. 2 моҳ бе намембирӣ. Намемирам? Не охи. Ягане мефурам, чӣ хидма азоб додистам. Ман мефурам, чӣ хидма азоб. Салом алейкум, бародаро. Ози ма шумо да як эффективный приём нишон метем против тех. Ма бодо да ҳами ҳолатҳо меғалтен, ягон кас рӯ ба рӯтон тех қати ҳуҷум мекуна, ҳами приёми ҳозе ки ман нишон метем, хушрӯ аҳамиятиен, айхид кунен. Иншоаллоҳ, тех хала карданаш усубеста, даже намехӯрошатон. Нигоҳ кунен, сар кардем. Ба шумо ма як савол дорам. Ҳамин уштурмурғ ба забони русӣ чӣ мешавад? Шитирмурғ? О. Ман медонам. Чӣ мешавад? Агар мода боша, верблюд курица мешава, агар нарш боша, верблюд петух. Чи о? Эй, родной. Эй, родной. Шарм медорам. Бовар ки, нигоҳ мекунам, инсони солхӯрда ба ҳамун бадани дармандаш рост истодагиай, соф се чор ҳаттул шиштагиам. Типа хован, ака, оперативный ход мекунанд, хован надидестам. Охи оқ, ту даҳаму шави дироз дар ҷогаи гармат ховта нагирифтӣ, аки даҳам дуруни маршрутка ракм шиштагӣ ховта мегирӣ. Э, изо бикаш, ҳамамон пиршавӣ дорем, худо бихоҳад. Як бор дар шукурай худат иска, ҳамун одамои калонсолора баробари падару модарат бидон, ҳамун духтаракҳоро баробари хоҳарат бидон, ҷо бите. Ну что, посчитал? Да, начальник. Сколько? 17. Сколько это? 16. 17, 17. Сколько это? Акай Файз, ам 17 чанд меша ба русӣ? 13. Ну ты- 13, 13, начальник. Ну ты балбес. Чо кардӣ, бача? Чӣ хеле ки дил беазур шидеста. Хай, дане килик азан партод, сабук мешӣ. Чӣ мегӯй, ака? Навай дунюха омадем, сағира чизои бамаза хӯрдум, торт порти суса ҳайф мешаванд, э? Ба маза гуфта бу нагириса. Салом алейкум, ака. Иҷа радиои Родина? Э, мебахшӣ, радиои Ватана, ака. О, бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, ака. Ман ҳамин да чиво мухлиси ҳаматон, ки 24 соат шуморо тамошо мекунам, э, гӯш мекунам тон. Зинда бошӣ, ака, гап нест, бурбориҳо. Ака, як нужда дорум, хона да хидм тоқаям, ҳеч кам неста, ҳамин тефайлам промой шидагиай. Короче, хайта палубасу 24 соат ҳамҷа чахчах кардестед. Я 6-7 минут дам та биги, ҳамин телефона да пеш тифайл мемонам, кай билақ билақш биромад, радио да бугу, ай хонама гӯш дорум, меом, мекишим, чоя мегирам. Хиц, ака, амакӣ, шав я очай гили занг зад, ай хиди Россия, ай киҷо номерои мара гирифта, ай намедонам, занг зад, мебардорум. Хаки ба хидат маълум, ай руси гапзанӣ, ма тоба кардам, худоай. Қатишам чач пачқа базарит кардам. Баъд гуфтум, ки миллатат чиай? Гуфт, болгарка. Пачух будай, болгарка гуфт. Ба ман мара пурсид, в ответ маам шӯхӣ кардам. Гуфтум, я метис, папа дрель, мама шуруповёрт. Яки қариш кард, оқ телефона ки шӯхира намебардошта, хитсаке. Э, бесавод да, болгарка ҳастай ку миллат болгар, о, ҳастай. Вай бо болгарка гуфт, ман якним литр хандам. Э, ҳастай, ҳастай, э, миллат ҳастай. Салом алейкум, акаҷон, иҷа радио Ватана? Акаҷон, як муроҷиат доштам, амира мардум да паҳн мекардӣ, овоза мекардӣ. Ака, короче, як мома дорум, кличкаш Дерскаяй, ҳамун шукинай. Мақсад, ягон доли ёшай, навай 100 гилаш ягон гилаш намондай, 90, 91 солай. Мақсад, як шу кофтестай, минимум ай худаш 15 сол калон боша, қудрати давидан, ҷаҳидан, паридан, турник, брус, исуса, ҳар саҳар як 10 километрӣ битона давида, баса. О, амира пешниҳод мекардӣ, ягон кас ёфт мешид, ягон мужик, ҳамин номерои мара медодӣ, занг мезад. Дар панои худо, ака, гап нест. Э, бачаҳо, кампир 90, 91 сола ки боша, шура дига чӣ кор мекуна вай? Э, амаки, шӯхӣ нафаҳм, кампир гарени партер схват карда ба қувватай, серьёзно. Э, бача, чо кадеси да уҷа? Биё, иҷая мушая, каламуша, биё биқапемаш. Охай, чо мекунӣ ӯ каламуша? Чихе чӣ кор мекунем? Мебарем хитоё да лоиш мекунем, гарени качок бидӣ, чӣ нарава, 200 сум мерава. Э, не. А бача, ман қариб 400-та каламуш хитоё да фурӯхтагим. Увойра мегиранд, як ҳафта манту мезананд, э? Значит, бизнеси зур будай А ку. бача, чуване. О, лаба. Амакима, бугӯ, ки насос наёфтам. Чо мекунӣ насоса ту? Охи вагона, гуфт, баллонаш пис шидай, чӣ шидай, дам кардан дар кор. Ой, вагона ту шурӯъ нигаҳ ки, гиҷоша дам мекунӣ? Баллонша. Охе, як бор соз нигаҳ ки. Ман ним соат шидам, калькулятор қати ҳисоб китоб дорум, мера чӣ хеле дам мекунӣ? На самом деле ту беақл буда. Обед ба хайр, ҳама каска. Я бозии навбатӣ мекунем, я чистон мегум, касе ёфт, я история айнои ма ба номи Ғолиб. Гӯш кунед. Да ҳастай нестай, да нестай ҳастай. Я бори дигар. Да ҳастай нестай, да нестай ҳастай. Кадоме медона ҷавобша дар комментария бинависонад, директ да не. Интизори ҷавобо мешем. Аллоҳ нигаҳбон. Намерем хона, Усмон? Мерем, ака, тамом, ма тайёрум, рафтем. Ура чо мекунӣ? Партоай даст охи. Чуво партом, ака? Як ягон кинои зурай супер нависондагия, мерам хона да дивидира мемонам, ёнба мекунам. На самом деле ту ҳайвон будай. Ӯ ай болгарка чӣ хеле диска? Диски болгарка ӯ. Беақл. Базара нет, вы все тнкҳо, но грузчик-то я. Золотая походка бандит. Под ногами крутится мир. It's the criminal mama. Е, бача, чокат ба хайра, чӣ гиря дур, е, бача? Ягон кас мурд? Эй! Ви гиря дура, чокат, эй? Илтимос, подписаться кунед. Ай да прямой эфир штага гунша тул. Илтимос. Гиря ираби баро подписаться. Бародаро, подписаться кунед, илтимос. А Усмон, время сколько там? Что? Время сколько? Время? А. Сейчас. 5 минут подожди, 1:00 будет, братан. Сколько, сколько? 5 минут подожди, 1:00 будет. Это сколько? Амаки пад... Панҷта кам як чанд мешавад ба русӣ? Без пяти час. Без пяти час, братан. Без пяти час. Вот ты голова твой седой, да. Медонам, братан, ман равон медонам русиро, бо заюби ма да меравам. Ассалому алайкум. Ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, як камтар гирди навотон аҳамияте. Пирай нафарое ки ниёз ба шумо дорад. Ҳар ҳафта ҳаҷ мерай. Ман намедонам, ту селфи кунӣ мерай ё ки мусобиқа рафтестай байни кругтонда, ки бисёр ҳаҷ бирава. И ҳисоб нест, ҳангоме ки ҳамсоят қатъи фарзандакош ай гишнагира шпагат шиштагиям. Як хета ҳатто номта дар китобчаи хайр дар қафош нависондагӣ нест. Як корҳои шоиста биё бикунем, хайр кунем, ки камакак тарозу дар дастгирмон бошад. Аллоҳ нигаҳбонтон, барои гапҳои баландам намебахшед. Исмонҷон. О. Хай, мошина гирифтӣ, намешӯем ша? Шуштан мефура. О, хай, бишӯем. Лата тақсимтон мекунам, мур данак мешӯем. Э, сағира, хай, на барои чӣ хариди мошина ту? Такси мезанам, любой рақама мезанам, мегардам, пул кор мекунам. Оз медонӣ, трафарет қати қапан ҷарраста меброрам. Трафарет намезанам, даст қати нишон метам. Ина ҳашт, ина се. Даст 69, ина мисол маршрути 69 чӣ хел нишон метӣ? Проблема нест. Э, сағира, то ту ихали ихали мекунӣ ва клиентат мегреза. Мажда мерасам. Юсуф, қадти чанд қай? Қади ма, братан? О. 3.5 будам, ба фикрам боз 4.5 шидагиам да. Не, ки ту ба фикрам то 16.5-ра мерай. Кам кам бо мефурам. Не, ки бифуро, бифуро, ки я ҳаёт мороженое мехӯрида боло. Фуромадани. Ӯ рӯз саҳар хестим, айхоб чӣ хеле шидим, ки ҳамин чилики майдаки почаи ростам отказ кард. Гуфтум, мерам поликлиникада нишонаш медим, то поликлиникара наоборот даст қати рафтем. Э, сағира, гапа то омада миёнбанды маъқул шидагия, сару форма по цвети ҳами дору наметӣ. Миёнбандиш чия? Тасмаро мебарам. Тасма? О. Як гарданбанд дорум, под цвети гарда та биё бирем битума тихта бикиш. Сағира дигар ёдам хали мекунад. Ма ай бардон сағира. Ма спас бизнес да мечаспам. Телефон алой кардам. Дига инами система да мерам. Чанд сум ба? 2000. Хуб, зако 3000 харида будиш, бо чӣ ба 2000 додиш? Албатта, читари бизнесмени ки 3000 да харидиш, 2000 фурӯхтиш? Охи ма да шарақ шарақш кайф мекунам, шарақ шарақи пул да пул. Баъд ӯ 3000 хида шарақ шарақ намекарди хеле. Охи ӯ куна будам. AHM Records. Биза гитара, байди бахара, мехонем да таи дом то пагара. Биза гитара, гӯш кина мара, очи гале айни ҳол чашмош тарай. Биза гитара, ки то кришара, рава овозмон кайф кина кафтара. Биза гитара, фаҳма гӯши кара, крофизон сози май очи гале то саҳара. Биза гитара, байди бахара, мехонем да таи дом то пагара. Биза гитара, гӯш кина мара, очи гили айни ҳол чашмош тарай. Биза гитара, байди бахара, мехонем да таи дом то саҳара. Биза гитара, гӯш кина мара, очи гили айни ҳол чашмош тарай. Ҳамун видеое ки дар бораи риши сатр кардам, Аллоҳ шоҳидай, Аллоҳ медонад ки ман ба чӣ мақсад кардам. Ман ба масхараи ислом накардам, чунки адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Ҳар як оқи падар дар таи приколом дилу ҷигарма хурд ба комментариҳош ки дар бораи риш: эй оқ, ина ман риш дорум, ман ҳуқуқ ман медонам, як кас намеояд лезид намекунад. Ту оқ як курсавод бесавод ҳуқуқ та намедонӣ, туш ҳамчун шаҳрванд дар ки ҷо дабро додӣ, дар ки ҷо хеле қонун биромад, ту гап зада наметонӣ, ба тура мебаранд кӯса мекунанд. Монем приколо макунам, ба политика мара қӯш накунед. Оқи падар ни хеле крисовски ход мекунӣ ку ягонта дачка намекунед. Ман намедонам шумора қа соф куну мирғи шумари набо гав мезана. Бародарҷоно, медонам шумо дар ким кадом минтақаи дунёен, интернетон да чиво ба қувватае ки қонуну гапу хабари ҳама чира шумо пешакӣ хабардор мешен, гарчанде дурӯғам бошад. 2 сол шид дар дохили кишварам, ина ришим ба ҳама маълумай, бисёрам бародарое ки айма дар ришошон дирозай, бисёрам хоҳарое ки сатр мепӯшанд мегарданд. Ҳами қашид мегардам, надидам ки як кас аман кунанд, чува ту риш дорӣ ё чува ту сатр мепӯшӣ. Биё ҳами гап хабари дурӯға пропаганда накунем. И хеле тема нестай. Ман надидам ҳами темара, намедонам аке. Аввалаш ки шеф марди Аллоҳай, шахсияти бузургай, итари қонунҳоро ҷорӣ намекунад аз барои Аллоҳуш, Худованд. Баъзе духтараку шумо косметика накунед, суратан гарени зебоен, ай спас бихӯрен ба пичоқош ки сиратан зебошед. Ина ҷинояткори хона дастгир шид. Сағира нахон ностуфкина ки мара бигирӣ да оҳанхарако буфурӯшӣ. Ӯ 10 грамм намебиромад, 10 дирам фурӯхтӣ. Гапайни хидмонмона як моҳ дар ҳамун ностуфхона туф карда будӣ, нашуштагӣ буда гирифтум, фурӯхтум, хид накардам, 1 кило биромада. Биё биравем аз ин вилоят, ману ту ҷураҷон, дилам танг омадаи, шишаи дилум ай худо зери санг омадаи. Ту дасти мара бигирма, домани ту ҷураҷон, дилам танг омадаи, шишаи дилум ай худо зери санг омадаи. Акосон якта гап гумӣ. Бугӯ. Акоҷон, шумо зур ё афандӣ? Ҳар думон дар як зал машк карда, геминеми Толибов да. Биёлям хова. Э, акай Усмон. Акай Усмон, бихе ки кор да дер шиде, ака. Кор да дер шид, бихе. Ма 20 рӯза Хеле отпуск хор. кун ку. Э, чӣ хели 20 рӯза, бача, нав 2 моҳ шид кор кардастӣ. Бихе, дуруға нагӯ, Ду ака. моҳ 86 400 минут кор кардагим. 20 рӯза дам нагирам ба. Ба ами 2 моҳ мешава охи. Ва алайкум салом, корманди баобрӯи Билайн. Ҳамия проблема дорум, ҳами интернет нейшнли мара гирён мекардӣ. Охи ин ҳамун чие ки гап хабари дунёиро мебинӣ, мешнавӣ ку, интернет нейшнл. Ҳаму, короче, ям то дина рӯза телефони чормағзшиканак доштум, гуфта намешава, рафтум ну шикамдроидай чия чумчан гирифтум ки ҳами интернет нейшнл бидурум. Ати-бати нуни қоқ фарқиш чия, братан, ҳамун гирён мекарди, ҳамун чиза ягон смс рӯӣ мекардӣ ки подключать мешӣ. О, чаҷон. О, созай, созай, кӯдак, ин ҳамҷа шиштай, шиштай қарор. О, мульт, овоз нест, мультик тамошо дора, мультик. О, 100%, бе ташвиш биши. Биши ҳамиҷаам хат. Ай одами аз зих нашава, депорт кардам, депорт, ман депортум ина гаштам как надо. Охи ҳамаш майли, ака. Ма омадам дар аэропорт, иҷо документҳои маро гирифтан. Дар аэропорти Душанбе омадам, расидам, баъд додан документума. Хакала зардако дидян шор метови, гуфтян ай байни раҳуй нахӯри. Чӣ хеле одами ай. Нагрезида мақсад. Ай самолёт? Бизан, бизан, Муҳаммадҷон, бизан, оша бизан. И ака, ош чест чиво? Ош ҳичи, оша бизан, я 80 ароба қимай ҳам сеюм баз овардан дар корхона. Усмон, ҳами як савол дорум. Бугӯ. Ҳами калимаи the best фаҳмидагӣ? И ба кадом лавзай? И хиёлаш ки ма ягон садик да мехонам. Конечно, бача. Ба чӣ лавзай охи ҳами the best? Урусӣ? Не, англисӣ. Хама да кадом ҳами Вести Россия гӯш кардагӣ ман. Хай, ба тоҷикӣ чӣ маъно дора? Тоҷикӣ қатӣ? О. Зури бест. Не, зури бест намеша. Ҳамихе намеша. Не? Не, намедонӣ дига. Зеби. О, дидӣ, медониста. Ман муаллими хориҷӣ. Дидӣ, тавба кардӣ, ай Биё тани ман. сағира дарс бигӣ, мегум бе пул дарсат метум, биё дарс. Лекин аз самом деле зур Шумо медонам. Акай Усмон, роста меган дар UFC чемпиони ҳам сунёда? UFC-ра мегӯй, а бача, ма аз соли 97 чемпионам дар UFC. Ҳай ку, биё як бозӣ кунем, як Проблема нест, биё, ма тоқа Ҳабиба мегирам, ту Конора қати Макгрегор бигӣ. Дубаяк мезанем, мешава? Ҳамон бигӣ, ҷостика, биё бозӣ мекунем. Бигӣ. Чӣ кор мекунӣ? Я чие? Бозӣ кунем охи. Ҷостика қати бозӣ мекунӣ, ҷостика бигӣ. Ҷостика бигӣ ту, биё. Ҳашт мерай, ҳашт. Э, брат, ҳашт мерай. Хола, ҳашт мерай, ҳашт. Биё бирем адае. Биё роза рафшо. Э, бач. Не чит? Моҳиёра файрод кардес ё мурғобиёра? Ӯ намоичаи тиллоӣ.